бо ташаббус ва дастгириҳои пешрои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2025-2030 ҳамчун солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шудааст. Ин иқдом бори дигар собит месозад, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷодаи гузариш ба рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ қадамҳои устувор мегузорад. Ба таъкиди коршиносон, татбиқи муваффақонаи тадбири мазкур имкон медиҳад, ки дар 5 соли минбаъда раванди гузариш ба иқтисоди рақамӣ вусъат ёфта, заминаҳои ҳуқуқӣ такмил дода мешаванд ва санъатҳои дахалдори барои кишвари мо муҳим қабулу амалӣ мегарданд. вобаста ба ин ҳамоишу чорабиниҳои маърифатӣ дар муассисаҳои олии таълимӣ ташкил карда мешавад. Зимнан дар Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон конференсияи илмӣ амалӣ дар мавзӯи рушди технологияи рақамӣ дар шароити муосир ташкилу баргузор гардид, ки дар кори он олимону донишмандон ва масъулини сохтору мақомоти марбута бо маърузаҳои илмӣ баромад намуданд. баргузории чунин конференсияҳои илмӣ амалӣ имкон медиҳад, ки магистрон, унвонҷӯён, муҳаққиқон, мутахассисон ва намояндагони сохторҳои давлатӣ масоили мубрами соҳаро баррасӣ намуда, роҳҳои ҳалли масоили онҳоро пешниҳод намоянд. бо назардошти он, ки технологияи рақамӣ дар соҳаҳои мухталифи иқтисодию иҷтимоии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо суръат ҷорӣ карда шуда истоданд, истифодаи иқтидорҳои мавҷуда имконият медиҳад, ки технологияҳои рақамӣ марҳала ба марҳала дар соҳаҳои гуногун ҷорӣ ва яке аз воситаҳои асосии таъмини рушди устувори иқтисодӣ ва пешрафти технологӣ дар кишвар гардад. Ташкили чунин ҳамоишҳои илмию амалӣ имкон медиҳанд, ки магистрону унвонҷӯён, муҳаққиқон, мутахассисон ва намояндагони сохторҳои давлатӣ масоили мубрами соҳаро баррасӣ намуда, роҳҳои ҳалли муассири онҳоро пешниҳод намоянд. ҷои зикр аст, ки ҳамоиш дар пояи кафедраи технологияи рақамӣ дар иқтисодиёти Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ташкил шудааст. Баргузории чунин ҳамоишҳои илмӣ гувоҳи он аст, ки масъулини донишгоҳ дар омӯзондани усулҳои муосири технологияи рақамӣ дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат бетараф нестанд, зеро дар асл поя ва решаи ташаккули иқтисоди замони муосирро технологияи рақамӣ ташкил медиҳад. хулоса шуд дар интиҳои чорабинӣ.